агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии абдулхайров искандар раҷабалиевич мутахассиси шӯъбаи ба рӯйхатгирии техникии корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри ваҳдатро анҷом дода барои баррасӣ ба додгоҳ фиристодааст. маркази матбуоти агентӣ гуфт искандар абдулхайров моҳҳои сентябр-октябри соли 2020 аз шаҳрванд саидмуродов барои аз нав тартиб додани шиносномаи техникии ҳавлидории манзили ӯ барои пешгирӣ кардани вайронкунии ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунан ҳифзшавандааш маҷбур аст чунин мукофотро барояш муайян созад айбдор мешавад. гирифтани мукофот бо роҳи тамаҷҷӯҳӣ амалан гирифтани пора аст, вале аз ҷониби онҳое ки кормандони давлатӣ нестанд. бар асоси ин банди қонун ба абдулхайров ҷарима ба андозаи аз 500 то 1000 нишондиҳанда барои ҳисоб аз 30,000 то 60,000 сомонӣ ва ё то 2 соли ҳукми зиндон таҳдид мекунад. корхонаи давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ки ба ҳуҷҷатгузории манзил ва дигар молу мулки ғайриманқули мардум машғул мебошад, яке аз неҳодҳои аз ҳама фасодзада дар тоҷикистон ба шумор меравад.